Хоназод барои бастан ина 12 000 гуфтеста, боз муомила дора. Бозор 10 000 нарх кардеста. Буқаи калони тайёр, буқаи зотто 12 100 сомон нарх карда истодааст, соҳибиш надода. Буқаи породаи сементал қазоқия 10 000 сомон мега, бу муомила дорад. Бозор 8000, 8500 нарх кардистаин. На буқачаҳои майда 5000 мега, бо муомила дорад. Бозор 4500, 4300 нарх кардистаин. Ягон вақт дурӯғ гап задум. Ноша 4500 нарх кардистаин. Буқачаҳои майда. На буқачаи ёш 4300 ина савдо шидина. Нархи реальный. Аспи мода якта зоидагиай 10 000 мега, бу муомила дорад. Аспи нар панҷсола 14 000 мега, бо муомила дорад. Бозор то 10 000 нарх кардистаин. Панҷсола асп, аспи нар. Буқаи фарбеи тайёр ина 8500 нарх кардиста, бо 8500. Буқаи средний 8000 мега, бо муомила дорад. Бозор 6700 нарх кардист, оли соҳибиш надод. Буқаи средний 7000 мега, бо муомила дорем. Бозор 7300, 6300, 6200 нарх кардиста, соҳибиш надода оли. Ғунаҷини майда 2800 мега, бо муомила дорад. 2800. На буқача ёш 2800 ҷои пулгириш. Моли тоза. Хоназор. Yosh mayda g'unajin 2800 deyapti, yana savdosi bor. Bozor 2200 2300 narx qilyapti. На г'унажинои ёшина 4000 яй бу муомила доранд. Бозор 35 кадаина, 3500 нарх кадаина. Наишам 4000 ай бу муомила дора. Бозор 3400 нарх кадаина. Г'унажинои тозаина, гарантийна. Манаи г'унажина бозор 3200 нарх кадастаина, вале соҳибиш надорад. Yosh g'unajin 3000 deyapti, yana savdosi bor. Bozor necha qildi aka? 2850 qildi. 2850. Bermadik, endi 2900 bo'lsa oling deyapti. На g'unajin yosh 2750 savdo shudayna. Болошта ягон сум битем, бо мефурӯшанд. На буқача ёш бозор 2700 нарх кадаина, соҳибиш надорад. На г'унажина 3500 бозор нарх кадаист, вале соҳибиш надода. 3500.